ассалому алайкум муҳтарам раис, падарону модарон, даъватшавандагони азиз, ҳозирини гиромӣ. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ барои ҳар як ҷавонмард қарзи фарзандӣ ва фарзи имонӣ мебошад. боиси ифтихор аст ки имрӯз ҷавонони ноҳияи Балҷубон бо як рӯҳияи баланди солиму созанда ифтихор аз ватану ватандорӣ дар як фазои орому осоишта ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон раҳсипор шуда истодаанд. чӣ тавре ки аз чеҳраи ҳар яки он бармеояд, аз ватандӯстиву хештаншиносии ҳар яки онҳо шаҳодат медиҳад. ҳозирини гиромӣ, имрӯз дар рӯзи даъватшаванда раиси ноҳияи Балҷубон муҳтарам Сафарзода Бахтиёр Ғанӣ ташриф оварданд. бо камоли эҳтиром суханро ба муҳтарам раис медиҳем. марамат. ташаккури зиёд. ҳамдиёрони азиз, даъватшавандагони гиромӣ қадр, чӣ тавре ки ҳама шумо огоҳ ҳастед, тибқи фармони сарфармондаи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти кишвари муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо даъвати баҳорӣ аллакай омодагӣ дидем. боиси ифтихори ҳар як шаҳрванди ноҳияи Балҷубон аст ки дар ду даъвате ки мешавад, ҳам баҳорӣ, ҳам тирамоҳӣ, ноҳияи Балҷубон яке аз аввалинҳо шуда нақшаи даъватро иҷро менамояд. ман боварӣ дорам ки ҳар як фард, ҳар як хусусан ҷавонписарон, хусусан мардон ба нагу номуси ноҳияи Балҷубон баҳри тинҷиву амонии анами ҷумҳуриямон якҷоя хизмат мекунем, сафарбар мекунем. дар ҷумҳурӣ ноҳияи Балҷубон, хусусан дар вилояти Хатлон, соли гузашта даъвати тирамоҳӣ дар сафи аввал будем, 105% иҷро кардавем. ин даъват бояд ки мо 100 зиёда аз 100% иҷро кунем нақшаи даъватро аз тарафи мақоми ҷирои ҳукумати давлатии ноҳияи Балҷубон, аз тарафи мақоми ҷирои ҳукумати давлатии вилояти Хатлон. ҳама он дастгириҳое ки мешавад барои ҳар як даъватшаванда имрӯз шукрона мекунем ки қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз қувваҳои бениҳоят ҳозиразамон аст. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон қувваҳое ки мусаллаҳи мо дорем ҷавон аст. баъди истиқлолият бинед, дар истиқлолияти давлатии мо соли 1991 вақте ки мо истиқлолият ба даст оварда будем, баъди ҷанги шаҳрвандӣ ҳатто артиши миллии худро надоштем. шукрона аз он мекунем, шукрона аз роҳбари давлат мекунем ки дар як муддати кӯтоҳ мо артиши миллии худро ташкил кардему айни ҳол соҳиби ҳама он таҷҳизотҳо ё ки он шароитҳои хубе ки дар анамон қисмҳои ҳарбӣ шидагӣ ҳастад ва он дорои воситаҳои техникии ҳозиразамон мебошад. ман бо боварии комил гуфта метавонам ки ҷавонписароне ки дар ин ҷо ҳузур доранд бо як сари баланд рафта хизмати ватан модарро адо мекунанд, бо сари баланд ба ватан бармегарданд, ба ноҳияи Балҷубон ва дар якҷоягӣ кору фаъолият мекунем, ноҳияро обод мекунем ва аз падару модароне ки дар ин ҷо иштирок доранд миннатдории шахсии худамонро мерасонам ки боиси ифтихор аст ки фарзандони худро омада ихтиёран, аксарияти ҳамин писарҳо ихтиёран омадагӣ ҳастанд ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳ рафта хизмат кунанд, қарзи фарзандии худро дар назди анами ватан, модар адо кунанд. ин боиси ифтихор аст. бо таманноти нек ҳамаи шуморо ҷавонписарон таманно дорам ки як шахсоне шавед ки дар оянда боиси фахри миллати тоҷик бошед, боиси фахри анами мардуми ноҳияи Балҷубон бошед. ба ҳар яки шумо шахсан аз номи худам ва аз номи роҳбари гурӯҳи коре ки мо намояндаши имрӯз дар ҳамин ноҳия буданд, муҳтарам Давлатзода Нисбатулло Муқим, аз номи раиси вилояти Хатлон муҳтарам Давлаталӣ Саид ба ин рӯз табрик мекунам. ба шумо саломатии бардавом ва дар корҳои ояндаатон муваффақиятҳои нав ба нав орзуманд ҳастам. саломат бошед. қумитаи ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Балҷубон гузаштанд ва шаҳодатномаи ронандагии сарфароз гардонида мешаванд. шарифзода Фирдавс Файзиддин. марамат. Халимов Шоҳроҳ
умарзода сафарбек шарифбек баромад, салимзода ориф маҳмадхон баромад, мизробхон муҳаммад юсуф баромад, камолзода муҳаммад шарифи шаҳидулло баромад, зафар аюбҷонӣ марҳамат, гардулоев шаҳром бахтиёрович марҳамат, бобохонзода бузургмеҳр мирзохон марҳамат, бобоев аминҷон марҳамат, алихонзода собирҷон мирзо марҳамат, абдуллозода шодмон алихонович марҳамат, холбобозода меҳриддин нуралӣ марҳамат, ташаккури зиёд муҳтарам раис, ҳозирини гиромӣ, ҳоло оини ноншиканон ва ба хотири болидароҳии шумо барномаи фарҳангии ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳияро пешниҳод менамоем. Марҳамат. Hello, how